салом дӯстон, дирӯз бегоҳ олами футбол дар ҳаяҷон буд, зеро бозии нимфиналии дуюми суперҷоми Испания баргузор гардид. Реал Мадрид бо ҳисоби 3-0 бар Малёрка ғалаба кард, ки ин нишон медиҳад, ки онҳо дар шакли хуб қарор доранд ва барои пирӯзӣ омодаанд. Ҳоло клуби шоҳона барои бозии финалӣ бо Барселона, рақиби абадии худ ва яке аз рақибони асосӣ дар саҳнаи футболи Испания омодагӣ мебинад. Ин бозии финалӣ на танҳо ба сабаби рақобати тарихии ин ду бузурги футбол ҷолиб хоҳад буд, балки инчунин барои он ки Реал соҳиби ҷории трофей мебошад. Дар соли гузашта онҳо бо ҳисоби 4-1 бар Барселона пирӯзӣ ба даст оварданд ва ҳоло мухлисон интизори бозии на камтар аз ин тамошобоб ҳастанд. Ин бозӣ байни ин ду бузурги испанӣ 12 январ баргузор мешавад ва соати 22:00 бо вақти Москва оғоз меёбад. Ин чорабинӣ ваъда медиҳад, ки барои ҳамаи дӯстдорони футбол як ҷашни ҳақиқӣ хоҳад буд, зеро беҳтарин бозингарони ҷаҳон дар майдон вохӯрда муайян мекунанд ки имсол соҳиби суперҷом мешавад. Агар хоҳед ки пахши мустақими бозиҳои беҳтаринро тамошо кунед ва онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима намоед, шуморо даъват мекунам ки ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Дар ин ҷо шумо метавонед на танҳо аз муҳорибаҳои шавқовари футбол баҳра баред, балки қисми ҷомеаи дӯстонаи футбол бошед, ки дар он ҳамеша ҷой барои муҳокимаҳои гарм ва мубодилаи ақидаҳо вуҷуд дорад. ҳеҷ як ҷузъиёти ин финали шавқовар ва дигар бозиҳоро бо мо аз даст надиҳед. Ссилкаи телеграм-канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошем сар мекунем. Нимфинали суперҷоми Испания байни Реал ва Малёрка ба як спектакли воқеии футбол табдил ёфт, ки пур аз драма ва таниш буд. Мадридиё бо ҳисоби 3-0 ғалабаи эътимодбахш ба даст оварданд, аммо бозӣ аз яктарафа будан дур буд. Дар қисми аввал Реал тамоми асосҳоро барои даъвои пеналти дошт. Мбаппе ду бор дар минтақаи ҷаримавии Малёрка дастгир шуда буд, аммо довар бенгоичияи 11 метриро надод, ки ин боиси норозигии шадиди мухлисон ва бозингарон шуд. Қисми дуюм ба арсаи намоиши маҳорати инфиродии Ҷуд Беллингем табдил ёфт, ки дар дақиқаи 63 ҳисобро кушод. Сипас дар дақиқаи 93 Мартин Валент тасодуфан тӯбро ба дарвозаи худ равон кард ва Родриго дар дақиқаи 95 ғалабаи мадридиёро ниҳоӣ кард. Дар пеш Реалро финал бо Барселона интизор аст, ки ин сеюмин вохӯрии пайдарпаи ин ду клуби бузург дар бозии ниҳоии суперҷом мешавад. Аммо бозӣ бидуни ҳодисаҳо нагузашт. Пас аз голи сеюм Ҷуд Беллингем эҳсосоташро назорат накарда Пабло Мафеоро ба паси сар зад, ки ин боиси муноқиша дар майдон шуд. Дар муноқиша на танҳо бозингарони асосӣ, балки захиравӣ аз ҷумла Винисиус Ҷуниор низ иштирок карданд. мураббии асосӣ Карло Анчелотти дахолат карда барои ором намудани вазъият кӯшиш кард. Хуб, дӯстони азиз, биёед дар бораи ин бозии бебаҳо байни Реал ва Малёрка суҳбат кунем. Ин яке аз он бозиҳо буд, ки эҳсосот аз ҳад зиёд буданд. Ҷуд Беллингем комилан беҳтарин буд. Ҳар қадами ӯ дар майдон бо эътимод ва дақиқ ба назар мерасид. Ӯ на танҳо ҳисобро кушод, балки нишон дод, ки чаро маҳз ӯ бозингари калидӣ барои мадридиё аст. Агар касе дар Реал сазовори тӯби тиллоӣ бошад, пас ин Ҷуд Беллингем аст. Ӯ пояҳо ва сари тиллоӣ дорад, ки ӯро дар майдон бебаҳо мекунанд. Албатта дар бозӣ лаҳзаҳои баҳснок бисёр буданд. Пеналти ки таъин нашуд, на танҳо дар трибунҳо, балки дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ мавзӯи баҳс шуд. Аммо новобаста аз ин Реал қудрат ва боварии худро нишон дод. Муноқиша пас аз голи сеюм ба бозӣ шиддат бахшид. Беллингем шояд бо эҳсосот зиёд рафт, аммо ин танҳо таъқид мекунад, ки ҳар як бозӣ барои ӯ чӣ қадар муҳим аст. Карло Анчелотти ҳамчун стратегия ҳақиқӣ тавонист вазъиятро ором кунад ва нишон диҳад, ки дастаи ӯ медонад, ки чӣ гуна бо мушкилиҳо мубориза барад. Акнун тамоми диққат ба финал бо Барселона равона шудааст. Ин сеюмин вохӯрии пайдарпай дар суперҷом хоҳад буд ва ман боварӣ дорам, ки мо чизи махсусро интизорем. Танҳо интизор шудан ва умедвор шудан боқӣ мемонад, ки бозӣ ба мо ҳамон қадар эҳсосот ва лаҳзаҳои дурахшон меорад. Ронал Араухо, муҳофизи истеъдодманди уругваӣ бо шиносномаи испанӣ метавонад ба қисми дастаи турнии Ювентус табдил ёбад. Тибқи иттилооти Ла Газета дело Спорт, директори варзишии Ювентус Кристиано Ҷунтоли фаъолона кор мекунад, то Араухоро ҷалб кунад, ки метавонад ба иҷора гирифта шавад. Ин пешниҳод назар ба имзои Давид Ганско аз Фейнорд воқеитар менамояд, зеро Араухо шаҳрвандии аврупоӣ дорад, ки расмиёти гузаришро суддатар мекунад. Сарфи назар аз роҳатӣ дар Барселона ва гуфтушунидҳо оид ба дароз кардани шартнома, Ронал имкони рафтанро баррасӣ мекунад, то вақти бештар барои бозӣ гирад. Баъди барқароршавӣ аз ҷароҳати тӯлонӣ ӯ натавонист ба ҳайати асосӣ
баргардад, ки дар он ҷо ҳоло Пау Кубарси ва Иниго Мартинес бозӣ мекунанд. Ғайр аз ин, Барселона ба Ҷонатан Та аз Байер таваҷҷӯҳи зиёд дорад, ки метавонад имкониятҳои Араухоро барои вақти бозӣ боз ҳам камтар кунад. Араухо аллакай ба ҳамдастагонаш дар бораи эҳтимоли рафтан хабар дода, дар утоқи либоспӯшӣ иқрор шудааст, ки худро хаста ҳис мекунад. Ӯ инчунин имкони гузариш ба АПЛ-ро баррасӣ мекунад, ки дар он ҷо ба ӯ Арсенали Лондон таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. Дар ҳоле ки Барселона омода нест, ки муҳофизро ба иҷора диҳад, клуб барои гузариш бо маблағи калон кушодааст, зеро то анҷоми шартнома 1.5 сол боқӣ мондааст. Пас Рональд Араухо, муҳофизи уругваӣ, ҳоло дар маркази овозҳои гузариш қарор дорад. Ювентуси Турин ба ӯ фаъолона таваҷҷӯҳ мекунад ва ин ҳайратовар нест. Пас аз ҷароҳати тӯлонӣ ба Рональд баргаштан ба ҳайати асосии Барселона душвор аст, ки дар он ҷо аллакай ҷуфти қавии муҳофизон ташкил шудааст. Араухо мехоҳад бозӣ кунад ва хоҳиши гирифтани вақти бештар барои бозӣ комилан фаҳмо аст. ҷолиб аст, ки худи Рональд зидди иваз кардани муҳит нест. ӯ аллакай ба ҳамдастагонаш дар бораи ин хабар додааст, ки худро дар вазъи ҳозира хаста ҳис мекунад. Бо дар назар дошти таваҷҷӯҳи Арсенал, ӯ якчанд имконот барои идомаи карьера дорад. Аммо ҳанӯз Барселона нақша надорад, ки ӯро осон раҳо кунад, магар ки барои маблағи калон. Вазъият ҷолиб аст, зеро Араухо метавонад ба дастоварди муҳим барои Ювентус, ки дар ҷустуҷӯи тақвияти муҳофизат аст, табдил ёбад. Дар айни замон гузариш ба АПЛ метавонад барои ӯ як даъвати нав гардад. Дар ҳар сурат, ҳафтаҳои наздик барои Роналд ва агентояш сершиддат хоҳад буд, зеро равзанаи гузариш аллакай кушода шудааст. Манчестер Сити омодагӣ мебинад, ки муҳофизи ҷавон ва умедбахши тими миллии Ӯзбекистон Абдуқодир Ҳусановро ба даст дорад. Ин бозингари 20 сола, ки дар Ланс худро нишон додааст, таваҷҷӯҳи клубҳои беҳтарини Аврупоро ҷалб кардааст. Аз ҷумла Тоттенхем ва Ньюкасл низ ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд, аммо Сити дар ин сабқат пешсаф аст. Манчестериҳо омодаанд, ки зиёда аз 30 миллион фунт пардохт кунанд, то ки хидматҳои ин истеъдоди узбекро таъмин кунанд. Ҳусанов, ки дар соли 2023 бо маблағи ҳамагӣ 100 000 евро ба Ланс аз Энергетик БГУ гузашт, аллакай дар ин мавсим 13 бозӣ дар Лига 1 анҷом додааст. Аммо оё ӯ метавонад ба талаботҳои Пеп Гвардиола мутобиқ шавад ва фишори Премер Лигаи Англияро тоб оварад? Ҳанӯз саволест. Дӯстони азиз, биёед гузариши эҳтимолии Абдуқодир Ҳусановро ба Манчестер Сити муҳокима кунем. Ба фикри ман Ньюкасл барои чунин бозингари ҷавон беҳтар мебуд. Эди Хау бо муносибати босабраш ба шурӯъкунандагон машҳур аст. Биёед ба ёд дорем, ки ӯ чӣ тавр Гимараеш ва Холлро ба даста оҳиста ворид кард, ба онҳо вақт барои мутобиқшавӣ ва омодагии ҷисмонӣ дод. Дар Сити бошад мисли он, ки мо медонем, Пеп Гвардиола бо шурӯъкунандагон зиёд мулоим нест. Ӯ дар бораи Нунеш гуфт, ки қобилиятҳои техникии ӯро зиёд баҳогузорӣ кардааст. Дар чунин шароит агар мувофиқ набошӣ, дар захира мешинед ва баъд шояд ба иҷора ба ягон Ипсвич фиристода мешавӣ. Албатта дигар монеаҳо низ ҳастанд, ба монанди монеаҳои забонӣ ва равонӣ. Дар Сити вазифаҳо ва интизориҳо тамоман дигар аст ва ман шубҳа дорам, ки Ҳусанов ба чунин даъват омода аст. Аммо дар ҳар сурат умедворам, ки имзои ӯ ба Сити кӯмак мекунад, ки аз буҳрон берун ояд ва ба Лигаи Чемпионҳо баргардад, зеро ин талаботи минималӣ барои клуби чунин сатҳ аст. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.